салом бинандагони гиромӣ, ҳамдёрони азиз. намоиши навбатии сарбози ватанро бо муҳимтарин рӯйдодҳои ҳаёти низомии кишвар ки аз ҷониби гурӯҳи эҷодии маркази матбуоти вазорати мудофиа омода гардидааст манзури шумо мегардонем. даъвати шаҳрвандон ба хизмати ҳатмии ҳарбӣ ки он моҳҳои октябр ва ноябр ҷараён дошт бо чӣ натиҷаҳо ҷамъбаст карда шуд? ин масоил ҳафтаи равон бо ҷалби масъулини вобастаи давлатии даъват мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуд. дар ҷамъомаде ки таҳти роҳбарии вазири мудофиаи кишвар баргузор гардид, масоили вобаста ба даъвати тирамоҳии шаҳрвандон ба хизмати ҳарбӣ, пешравию камбудӣ, монеаҳои мавҷуда дар ин самт ва натиҷаи фаъолияти масъулини мақомоти вобастаи давлатии даъват мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуд. аз рӯи масъалаҳои зикргардида, сардори ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳ чанде аз сардорони раёсатҳои дахлдори ин ниҳоди қудратӣ бо таҳлили мушаххаси ҳамаҷониба маъруза намуданд. ҳамзамон масоили вобаста ба машғулиятҳои сафарбарӣ аз ҳисоби захираҳои шаҳрвандонӣ дар эҳтиёт қарор дошта, муайян намудани теъдоди мушаххаси онҳо ҳангоми баргузории машғулиятҳо, баланд бардоштани масъулият ва вазифаву ӯҳдадориҳои иштирокчиён, сафарбарии техникаҳои хоҷагии халқ дар пойгоҳи тамоми комиссариятҳои ҳарбӣ, муҷаҳҳаз намудани нуқтаҳои идоракунӣ, тақвият бахшидани мудофиаи ҳудудӣ тибқи талаботи оинномаҳо ва дигар ҳуҷҷатҳои роҳбарикунанда, ҷиҳати боз ҳам баланд бардоштани савияи дониш, ташкили пайвастаи дарсҳои соҳавӣ ва дигар масоил мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуд. роҳбарияти вазорати мудофиа бо ёдоварӣ аз муроҷиати шаҳрвандон ба унвони ӯ таъкид кард, ки ҳамкориро бо мардум ва аҳли ҷомеа боз ҳам ҷонок намуда, дар тамоми комиссариятҳои ҳарбӣ бобати ҳалли мушкилот ва дигар масъалаҳои ба даъват тааллуқ дошта мавзеъҳои махсуси қабули шаҳрвандонро боз ҳам тақвият бахшанд. илова бар ин қатъӣ супориш дода шуд, ки дар ҳамкорӣ бо мақомоти дахлдори шаҳриву ноҳиявӣ таваҷҷӯҳи зиёд ба масоили омӯзиши шахсияти даъватшаванда, дуруст муайян кардани маҳалли хизмати шаҳрвандони оиладор, таъмиру тармим намудани бинову иншооти комиссариятҳои ҳарбӣ ва дар маҷмӯъ то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии кишвар тамоми бинову иншооти аҳамияти ҳарбидоштаи комиссариятҳои ҳарбӣ бояд ба талаботи муосир мувофиқ гардонида шаванд. дар охири ҷамъомад масъулини мақомоти даъватие, ки ин маъракаи муҳими сиёсиро дар сатҳи баланд дар муҳлати кӯтоҳтарин иҷро намуданд, бо медалу ифтихорномаҳо сарфароз гардонида шуданд. дар доираи ҷанбасти даври дуюми омӯзиш дар қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон ҳафтаи равон бо ҷалби ҳайатҳои роҳбарию фармондиҳии вазорати мудофиа ҷамъомади таълимӣ методӣ баргузор гардид. ҷамъомад ё худ машғулиятҳои таълимӣ методӣ бо ҷалби ҳайати роҳбарикунандаи вазорати мудофиа дар пойгоҳи чанде аз қисмҳои низомӣ ва машқгоҳҳо ба таври назариявию амалӣ ва дар сатҳи зарурӣ ҷараён гирифт. қабл аз оғози машғулиятҳои таълимӣ дар театри абулқосим лоҳотии шаҳри душанбе миёни иштирокчиёни ҷамъомади мазкур ва кормандони агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон вохӯрӣ доир гардид. баъд аз вохӯрӣ дар доираи нақшаи фарҳангии масъулини вазорати мудофиа ҳайати ба машғулиятҳо ҷалб гардида ба намоиши театри кунонидашудаи ҳунармандони театри мазкур фаро гирифта шуданд. рӯзи нахустини машғулиятҳо соати 6 субҳ бо сафороӣ ва аз назаргузаронии ҳайати шахсии иштирокчиёни ҷамъомади амалиёти сафарбарӣ оғоз гардид. масъулини машғулиятҳо аз омодагии иштирокчиёни он гузориш доданд. ҷамъомади таълимӣ методӣ дар пойгоҳи яке аз қисмҳои низомӣ, қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ ва мудофиаи зидди ҳавоӣ ҷараён гирифт. роҳбарияти вазорати мудофиаи кишвар қабл аз оғози машғулиятҳои таълимӣ дар доираи дастуру супоришҳои сарфармондиҳи олии қувваҳои мусаллаҳ дар самти баланд бардоштани қудрати дифоии кишвар, ҳадафу моҳият ва ташкилу баргузории ҷамъомади мазкур изҳори назар намуда, аз иштирокчиёни он масъулияти баландро дар омӯзиши фанҳои дақиқи низомӣ ва пурра аз бар намудани мавзуоти ва машғулиятҳо пешбинӣ гардида талаб намуданд. ҳамин тариқ иштирокчиёни ҷамъомади таълимӣ методӣ вобаста ба мақому сатҳи вазифавӣ дар артиши миллӣ ба гурӯҳҳо тақсим шуда ба омӯзиши барномаҳои дарсӣ шурӯъ намуданд. дар дохили қисмҳои низомӣ нуқтаҳои гуногуни муҷаҳҳази таълимӣ бунёд шуда буд, ки ба ҳар дарс роҳбарони машғулиятҳо таъин гардида буданд.
барои маълумот хотиррасон мекунем ки зимни баргузории чунин ҷамъомадҳо ки дар ҳар як қисми низомӣ ҳудуд бинову иншооти ҷадид муносиб гардонида мешавад метавонанд иштирокчони ҷамъомад таҷрибаомӯзӣ намоянд. ҳадафи аслии чунин ҷамъомадҳои таълимӣ методӣ ин пеш аз ҳама дар амал нишон додани роҳу усулҳои нави омӯзиш дар қувваҳои мусаллаҳ мебошад, яъне ташаккул додани назару муносибати ягона ба масоили омодагии ҷангӣ, ташкили хидмати дохилии қушунҳо, мувофиқ намудани ҳудуди шаҳракҳои ҳарбӣ, майдончаҳои варзишӣ ва дигар мавзеъҳои таълимӣ афсарону сарбозон ба талаботи оинномаҳои ҳарбӣ қувваҳои мусаллаҳ мебошад. ва ин амали воқеист, зеро президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, сарфармондиҳи олии қувваҳои мусаллаҳи кишвар Эмомалӣ Раҳмон дар ҳалли масъалаҳои мустаҳкам намудани иқтидори мудофиавии кишвар диққати махсус зоҳир намуда, онро аз рӯзҳои аввали таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳ таҳти назорати доимии худ қарор доданд. ҳамзамон нимаи дуюми рӯз дар маркази таълимии қушунҳои хушкигарди вазорати мудофиаи кишвар ҳайати роҳбарию фармондиҳӣ, командирони қисмҳои низомӣ ва дар маҷмӯъ иштирокчони ҷамъомади мазкур аз фанҳои сиёсиву низомӣ, ҷамъиятиву командирӣ ва аз машғулиятҳои варзишӣ санҷиш супориданд. рӯзи охирин баъд аз сафорӯӣ ва аз назаргузаронии ҳайати иштирокчони ҷамъомади таълимии методӣ, ин ҳайат дар машгоҳи лоҳури базаи 201 Федератсияи Россия дар Тоҷикистон ҷамъ омаданд. дар машгоҳи мазкур иштирокчони он бо намунаи силоҳу муҳимоти ҷангӣ, шароити хизматию маишии ҳайати шахсӣ, симхонаҳои таълимии саҳроӣ аз наздик шинос гардида, аз яроқу дигар муҳимоти ҷангӣ ва техникаҳои ҳарбӣ истифода намуданд. ҳамзамон он рӯз аз ҷониби як ротаи базаи 201 Федератсияи Россия дар Тоҷикистон тирпаронӣ аз яроқу дигар муҳимоти ҳарбӣ пешкаш карда шуд. нимаи дуюми рӯз дар машгоҳи саҳроии маркази таълимӣ қушунҳои хушкигарди вазорати мудофиаи кишвар идома ёфт. масъулини нави қушун ба ҷамъомади мазкур омодагии ҷиддӣ дида тамоми нуқтаҳои таълимӣ, симхонаҳои дарсӣ, толору майдончаҳои фароғатӣ ва дигар мавзеъҳои дохили маркази таълимиро ҳам барои омӯзиши иштирокчони ҷамъомад ва ҳам баҳри фаъолияти рӯзмарраи ҳайати шахсӣ пурра муҷаҳҳаз намуда буданд. дар машгоҳи мазкур дар баробари омӯзиши фанҳои ба ҷамъомад пешбинишуда, инчунин ба иштирокчони он роҳу усулҳои безарар намудани навъҳои мухталифи мина ва дигар моддаҳои тарканда, фаъолияти минаҷӯён дар майдону мавзеъҳои хатарнок, тарзи бурдани амалиёти ҷангӣ дар минтақаҳои минадор ва дигар воситаҳои бехатарӣ аз моддаҳои таркандаро бори дигар хотиррасон намуданд. дар воқеъ ҷиҳати бунёди чунин шароитҳои намунавӣ дар баробари дастгирии ҳайати роҳбарикунандаи вазорат, инчунин саҳми ҳайати шахсӣ хеле калон аст. ба қавли дигар бошад, ҳайати шахсии маркази таълимӣ қушунҳои хушкигард аз афсарони баландрутба то сарбози қаторӣ тибқи ибораи маъмул, яъне ҳама барои як кас ва як кас барои ҳама амал намуда тавонистанд дар иттиҳоду ҳамбастагӣ ва дар муддати кӯтоҳ тамоми шароити лозимаро дар ин машгоҳ муҳайё созанд. қобили зикр аст ки чунин шароитҳои намунавии омӯзишӣ на танҳо барои гузарондани машғулиятҳо ва нишон додан ба иштирокчони он, балки ин гуна шароитҳо пеш аз ҳама барои омӯзиши доимии ҳайати шахсӣ бунёд карда мешавад. чунин ҷамъомадҳо аз соли 2000 дар доираи машғулиятҳои таълимии методӣ ташкилу бароҳ монда мешавад ва ҳар дафъа зимни баргузории он талаботи нав ва навовариҳои зиёде барои иштирокчони он ворид мегардад.
عموماً در دوام 3 روزی جریان مشغولیت‌های تعلیمی متادی با جلب هیئت راهبری کننده وزارت مدافع کشور، اشتراکچیان آن از فن‌های گوناگون حربی و جسمانی، طرز اداره نمودن جزء و تام‌ها، واحدهای حربی، آماده باشی جنگی و اوید و دیگر موضوعات صحوی در نزد افسران مسئول وزارت مدافع و ستاد گنرالی قوه‌های مسلح سنجش و امتحان‌ها سپاریدند. ضمن جنبست جمع آمد، رهبری وزارت مدافع کشور دایر به نتیجه جمع آمد مذکور وضع جزء و تام‌ها در گارنیزون‌ها و دیگر مسائل وابسته به شرایط خدمتی و معیشی و هم تعلیمی قسم‌های نظامی اظهار نظر نمودند. از جمله قید کرده شد که نوابسته از پیشروی‌های نظر است در فعالیت بعضی از قسم‌های نظامی همان یک قطار کمبودی‌ها به نظر می‌رسند که برای رفع مشکل‌های موجوده در مهلت معین تدبیرهای ضروری باید تطبیق گردد. در آخر جمع آمد، اوید به دستور و هدایت‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امام علی رحمان وابسته و بلند برداشتن قدرت مدافعوی کشور، غمخوری‌های پیوسته سرفرمانده عالی قوه‌های مسلح نسبت به نظامیان کشور، رهبریت این نهاد قدرتی اظهار نظر نموده دایر به جاری نمودن شکل‌های نو پیشبرد خدمت حربی و مسئولین سپارش‌های مشخص دادند. هفته سپری شده در یکی از قسم‌های حربی قوه‌های حربی هوایی و مدافع ضد هوایی با جلب سرداران استاد نوهای قشون و دیگر مسئولین جزو تام‌های حربی وزارت مدافع جامعه عملیاتی سفربری دایر کرده شد که آن به طور نظریه و عملی جریان گرفته 3 روز ادامه یافت. جامعه مذکور یک قطار مسائل وابسته به آماده‌باشی دائمی جنگی، تشکیل و سفربری جزو تام‌ها، استفاده بری تکنیک حاضر زمان جنگی و دیگر قوه‌های احتیاطی به خطری خدمت در قسم واحدهای نظامی و رعایت حتمی طلبات آیین‌نامه‌های عمومی حربی قوای مسلح را در بر می‌گرفت. روز دوم جمع از جانب راهبران مشغولیت‌ها عاید به طلبات نوی به خطری خدمت، موضوع‌های وابسته به درست و رعایت نمودن نقطه‌های نظارتی گذرگاهی، جابجاگذاری هیئت قراولی، گذراندن سفرهای خدمت شبانه روزی در قسم واحدهای حربی، طرز درست حجت‌گذاری، کار با خریطه و رعایت درست استفاده بری واسطه علاقه موردی آموزش قرار گرفته، تاکید کرده شد که خدمت در این سمت به طور رژه پرزوری دائمی راه‌اندازی کرده شود. این گونه مشق و تعلیمات حربی اگر از یک طرف به حالت آماده باشی افسران قوه‌های مسلح کشور مساعدت نماید، از جانب دیگر آن تاکتیک جنگی و راه و اصول‌های مهم اشتراک در عملیات و تهدید و خطر را در بر می‌گیرد. مقصد از تشکیل و براه ماندن چنین جماعت‌ها باز هم بلند برداشتن سطح دانش و ملکه خدمتچیان حربی بخصوص سرداران استاد قسم‌های نظامی میباشد که ضمن نتیجه گیری هیئت شخصی به جماعت جلب گردیده از روی موضوعهای معین شده صاحبی در نزد افسران مسئول وزارت مدافع سنجش سپاریدند. هنگام نتیجه گیری از مشغولیت‌های 3 روزه که با اشتراک سردار استاد گنرالی قوه‌های مسلح دایر گردید، در رفت آن ذکر کرده شد ما باید به تحلیل همه‌جانبه و خلاصه برداری از وضع کنونی جهانی معاصر در فعالیت خدمتی خود به بی‌مسئولیتی و سهلانکاری راه نداده، وظیفه اساسی خود یعنی مدافع مرز و بوم کشور را در مد اول و هدف اساسی خود قرار دهیم. همچنین در دایره جنبست سالی آموزش در قوای مسلح جمهوری تاجیکستان در کمیسریت حربی ناحیه توبه جمهوری و شهر دوشنبه مشق‌های فرماندهی استادی دایر گردید. ضمن برگزاری مشق‌های مشترک شخصان مسئول کمیسریت‌های حربی ناحیه توبه جمهوری و شهر دوشنبه، نوهای قشون قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان و دیگر ساختارهای حربی کشور اشتراک نمودند. هیئت اشتراکچیان مشق‌های فرماندهی استادی نخست سند و معیارهای حقوقی عمل کننده در این سمت را مورد آموزش قرار داده، هر یک در نوبت برآمد خود تاکید کردند که وظیفه‌های اساسی به سفربری و مدافع حدودی را که یکی از سمت‌های افضلیت‌ناک محسوب می‌یابد سربلندانه اجرا می‌نمایند. البته مقصد از گذراندن چنین مشق‌ها این پیش از همه تکمیل مسائل هماهنگسازی با دیگر ساختارهای قدرتی و بلند برداشتن مهارت کسبی وظیفه‌ای تعلیم گیرندگان میباشد. شروع از ماه январи соли 2014 дар тобеи вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон мактаби омодакунии прапорщико амал мекунад ки то имрӯз беш аз 900 нафарро ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон шомил намудааст. гузориши таҳия намудаи ҳамкасбонамон идомабахши ин мавзӯст.
марҳилаи даҳуми хат дар мактаби омодакунии прапорщикои вазорати мудофиа бо иштироки масъулини ин ниҳоди қудратӣ, меҳмонон ва дигар шахсони расмӣ сурат гирифт. зимни баргузории чорабинӣ нахуст аз ҷониби масъулини сохтори кадрӣ ва таълимоти ҳарбии вазорати мудофиа фармоиши вазири мудофиаи кишвар дар хусуси ба вазифаҳо таъин гардидани ин гурӯҳи хатмкунандагон қироат карда шуд. дар ҷараён хатмкунандагони наздик ба 100 нафараи мактаби прапорщикон бо даъвати афсарони масъул ба назди ҳайъатҳои роҳбариву фармондеҳӣ ҳозир гардида бо ба ҷо овардани тартиботи оинномавӣ, шаҳодатномаи хатм, рутбаи ҳарбӣ прапорщик ва роҳхат барои пешбурди фаъолият дар қисму воҳидҳои ҳарбӣ тобеи вазорати мудофиа ва навъҳои қушуни қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистонро қабул намуданд. ба ин муносибат гурӯҳи прапорщикон ва ҳайати шахсӣ бо либоси идонаи низомӣ дар майдони чорабинӣ сафоростаро муовини вазири мудофиа генерал-майёр Абдулҳошим Ғуломзода самимона табрик намуда изҳор дошт ки бояд ҳар як хизматчии ҳарбӣ дар давоми фаъолияти хиш ба савганди ёд намуда содиқ монда дар иҷрои вазифаҳои хизматӣ ки он ҳифзи ҳар як ваҷаб хоки ватани маҳбуб аст масъулияти баланд зоҳир намояд. ҳамчунин баромадкунандагон қайд карданд ки аз нахустрӯзҳои таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат пуррагардонии ҷузъу таомҳои вазорати мудофиа бо мутахассисони касбӣ яке аз масъалаҳои муҳим ба ҳисоб меравад. аз ин лиҳоз таъминоти кадрӣ ҳамеша зери таваҷҷӯҳи масъулини роҳбарикунандаи ин сохтори қудратӣ қарор дошта ҷиҳати ба вазифа таъин намудани шахсони содиқу лаёқатманд пайваста чораҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. расми гузашти низомии афсарону сарбозони маркази таълимӣ ва гурӯҳи прапорщикони ҷавон дар назди минбар анҷомбахши чорабинии навбатӣ дар ин мактаби ҳарбӣ гардид. қобили қайд аст ки аз моҳи январи соли 2014 инҷониб дар назди вазорати мудофиа мактаби омодакунии прапорщико амал мекунад ки он дар 2 марҳила давоми 4 моҳ идома ёфта асосан мутахассисон аз рӯи 8 ихтисос омода карда мешаванд ва албатта ҳадаф аз ташкили мактаби мазкур оид ба омодакунии мутахассисони хурди соҳаи низомӣ ин пеш аз ҳама ҷалби ҷавонони лаёқатманд ба хизмати ҳарбӣ ба баҳри пуррагардонии вазифаҳои холии прапорщикӣ мебошад ки то имрӯз аз 10 давраи сипаригардидаи таҳсил ин муассисаи таълимии ҳарбиро наздики 900 нафар прапорщикҳо хатм намуданд. аз рӯи тартиби муқаррар гардида ба курсҳои таълимии мактаби мазкур сарбозон ва он шаҳрвандоне ки баъд аз анҷоми хизмати ҳарбӣ айни замон дар эҳтиёт қарор доранд дар асоси шартномаҳои дуҷониба ҷалб ва ба омӯзиш фаро гирифта мешаванд. бинандагони гиромӣ, дар ин ҷо расидем ба фарҷоми барномаи Сарбози Ватан. хайр, то барномаҳои навбатӣ шоду пирӯз монед.